ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 11та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинаи арзон аз диҷа Toyota Corolla ҳастае ки бениҳоят Toyota Corollaҳои арзон ва мошинои хечбекҳои арзон, мошинои седан ва мотоцикл, мошинои боркаш, астраҷи ва сечкаҳои объёмни ва простое ва мошиное ки аз территорияи Москва ҳам роӣ кардаган мадорад. Мошино бениҳоят арзон ки ҳамаша ҷудо карда гирифтем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат маълумотро дар номери WhatsApp имо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 133 сомони 70 дирҳам. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. марҳамат, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ аз Сабадрон Opel Astra-J ҳастае ки навхали светои серебристи соли 2006 2000 сола ки бадрон судишвориш мегад бензини холия умуман мегад мошин газа дагӣ нестае. мотор мега 1.6 инжектора, коробкаш механика, системи мошин мега беҳтарин бадрон. мошин мега кондиционер дорад, кор мега дударош пешаш электропакета, 4 диска ва 4 баллонои 80%. мошин мега хеле дасти як одам нагаштага мега мошин бе расход бе камди, мотор беҳтарин, аккумулятор нав, ҳамаш 100% мегири, фақат газ метиҳи. нархи мошина мега 47 гуфтесем, бо арзонтар ҳам мекунем. мега ин мошин мега дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамо билайншон кор мекунад. кадоми шумо харидори аниқ бошен, аз ҳамин рақамо бештари маълумоти пурраша мегирен. мошин бе расход мега бе камбудӣ, кондиционер, электропакет, ҳамаш 100%, магнитофон, салоншам тоза. арзонтар кадом метиҳем мега срочно сумдар кунем. дӯстон лайкотон нагузоред ва навора подписаш кунед. марҳамат, дига маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо занг зада пурсед. дими мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадрон Kia Rio ҳастае ки светои сафед соли 2006 2012 солае ки бензини холияе. мотор мега простой эконом 1.6 литра, коробкаш механика, системи мошин мега беҳтарин бадрон. мошин мега 4 баллон пачка, электропакет, кондиционер, магнитофон, ҳуҷҷатош мега 100%, кожини салон, ҳамаш 100% бадрон. мошин мега бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад. 2012 ки ҳама чӣ доранд. хоб ин мошин бадрон дар Москва қарор дорад. город Подолск гуфтага аст, дар Москва қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 рубл. бо арзонтар ҳам мекунем мега дастрошни сум дар кора. як бародари тоҷики хубонай дар Москва дай 450 000 рубл бадрон бо арзонтар мешавад. ина рақами Россия кор мекунад ва дар рақабушонам WhatsApp пайваст доранд. 4 диска, ҳуҷҷат, баллон нав, мошин мега кагнада омада бинен, арзон када метиҳем мега соҳибшон. марҳамат, хай дига маълумоти пурраша гирем. шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ дар Россия бошад ки хона, замин, квартира, мошинои Тоҷикистон дар ки ҷое ки чӣ реклама ки набошад, инам хел сурат маълумотро мо дар роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотон назанед ва навори мо дар WhatsApp имотон подписаш кунед. сеи мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадрон ҳастае грузовой танге Daewoo ҳастае ки соли 2006 2003 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотор бадрон простой ҳастае ки 1 литраи ранги тико бори мехоҳад бадрон ки бениҳоят кам мехӯра мегад 10 литр дар мега 130-140 литр мега мегардад. опшин бадрон 1 тонн ва 1.5 тонн мегад бора мебарад. ин мошин бадрон хелаки дасти як одам нагаштага астае. мошин мега бениҳоят экономия ва мегад фақат мисол кори хоҷагӣ як кас нагаштага, мисол бори вазбинам кашидагӣ неста 1.5 тонн 1 тонн мега мебарад свободна. мошина мега нав ба ҳамин қариб мегад мотор кадем, яъне беҳтарин ҳолатае. баллонош мега средня 4 калпак, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад ягон камбуда газ бензин ҳамаш кор мекунад. фақат якта ҳуҷҷат мекунад, та ҳуҷҷатош мегад нав бучидагае, радной краска ва фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомони бадрон. мошин мега дастрош сум дар кора мега ҳамин хел арзон фурӯхтанд. ин мошин мега дар шаҳри Кӯлоб дар қарор деҳаи Заркала гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Кӯлоб деҳаи Заркала. хай бо дига маълумоти пурраша мегирен. рақамҳои Тоҷикистон дар рақамҳои падаршон астае ва рақамҳои Россияшон рақамҳои худашон астае. не ки худашон дар Россия астае, не ки фақат мегад айсар то бегара мегад мисол занг занам дига вақто илтимос мега беҳуда нороҳат накунам. одамоне ки налич мега мегирам мега нами 15 000 мега нархи ахиронша метиҳем дига арзон намеша. илтимос мега беҳуда нороҳат накунен. марҳамат, мошинчаи тенҷа бе расход марҳамат занг занед.
чорум мотоцикли фурӯшӣ аст бадро мотоцикли фурӯшӣ аст ки номшон нагуфта нам хали мотоциклай нав ай Москва варда мега соҳибшон соли бароишаш мега 2013 сола мега моторш мега 110 аст ва 4 скоростта мега соҳибшон сайсанаш мега нава мега бадро ки нав мега ба қариби ай Москва варда просто мега сум дар кура мега бу фурӯш дамоде не ки набадро Россия мера гуҷо мера мега сум дар кура дастрош мега мефурӯшем ин дар ноҳияи вахш қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 5200 сомонӣ бародарон бо арзонам мешавад ҳама ҷош мегад кор мекунад мотор 110 4 скорости 2013 сол инам хеле мотоцикл балош нав аст ҳама ҷош 100% мега дастрош мефурӯшем 5200 сомонӣ бародарон ин дута рақамошон аст рақаму тисел ва рақаму мегафон ҳардушон кор мекунад одамоне ки мегад нали чӣ мехарам бо ягосу муомила мекунем ина дӯстони азиз чӣ хеле ки шумо дар комментариё фақат хоҳиш мекунем ки мотоцикл мон ина мондем баҳри шумо хай бо қатчон гап занед дигар маълумот гирен лайкора фаромӯш насозем панҷум мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Toyota Corolla аст ки Европа соли бароишаш 2006 солае ки сӯзишаш мегад бензини холия тоқа бензини холӣ мотор мега экономия простой 6 литра коробкаш автомата саистани мошин мегад беҳтарин баъдон мошин мега ягом дард надорад 4 та балон мегад пачкай хадавои кадагӣ камбуди мегад умуман надорад родной краска диска ва электропакет ҳамаш 100% кондиционер мошин мегад Европа баъдон инам хеле састене инам хеле светай дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ баъдон бо камтари дига муомила мекунем мегад танҳо дар назди капоти мошин мегад соҳибшон мошин мегад ранги соат кор мекунам мегад 100% ин мошин баъдон дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад 65000 сомонӣ бо арзон мешавад рақамо тисешон кор мекунад фақат мега одамони конкретна харидоре ки мисол мошин харид бошад мега ҳаваё тамос гиранд хай дӯстон кадомтон агар харидор бошад дигар маълумот агар шумо агарам хали мошини фурӯшӣ бошад шумо хали дер накарда сурат чароӣ кунед қати маълумотош мо инам хеле фурӯшда рекламада мегузорем лайкора фаромӯш насозем шашум мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Opel Hatchback аст ки инам хали светои асфални баъдон не ки нархи ахиронша мега соҳибшон ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем хоб соли бароишаш 1996 бензин газ ҳардаш кор мекунад мотораш простой 6 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин баъдон матоша мегад нав кадаем мошин мегад краскаш нав 4 та балон мегад пачка нав задаем хайдавошам кадаги губкабат кадаги магнитофон хоб салон тоза 4 калпак ҳамаш 100% мошин мегад қоидави кадаги тайёра мега фақат мегири газ метиҳи хоб соҳиб шокта дастроша мега барои як курсум дар куршум шуда мега ба ҳам хотир мега мошина арзон фурӯхта мегад не ки нархи ахиронш баъдон азиз нархи мошин 26000 сомонӣ нархи ахиронша мега илтимос мега беҳуда занг зада арзон накунен нархи ахиронша мега мошин мега 100% камбудӣ надорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи ахиронш 26000 сомонӣ дар ҳамин нарх агар харидани бошад розӣ бошад марамат занг занед ҳафтум мошини фурӯши навбатӣ аст баъдон Mercedes-Benz 190 аст ки соли бароишаш 1990 сӯзишаш мегад бензини холӣ мотор мега 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин баъдон мошин 4 та диска ва 4 та балони 70% люкам дорад магнитофон ва як сола мегад ҳуҷҷатам кадаги яне ки 10 моҳи дига мегад сроки ҳуҷҷатош мега ҳаста салон тоза родной краска мошин мега нахаду балон 70% диска люк магнитофон 10 моҳ ҳуҷҷат баъдон хоб срош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ бо арзонтарам карда мешавад мегад одамони харидор мегад биан аз пеш бина мега мошин баъдон дар Ленинский район ноҳияи Рудакида қарор дорад рақамошон мегафон аст кор мекунад марамат дӯстоне ки ҳамин мошин агар маҳбуб карда бошанд занг зада бештар маълумотша гирен 25000 сомонӣ баъдон бо арзонам мешавад лайкора монед ва навора позитсияш кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ аст баъдон Daewoo Nexia аст ки саистаниёи беҳтарин соли бароишаш 1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад моторш мега простой 6 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин баъдон 6 моҳи дига тонировка дорад 6 моҳи дига ҳуҷҷат ва 4 та балон мегад нав моторша мегад нав ба қариби кадаги мегад магнитофон салон тоза 4 диска ҳамаш 100% мега соҳибшон яъне ҳуҷҷат дорад 6 моҳ тонировка балон нав моторшам нав кадаги мошин мегад тоза фақат дуруни шарда гаштагия хоб фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ мега соҳибшон бо конкретна одамони харидор боша мегад арзон мекунем ин мошин баъдро хеле ки дасти як одам нагаштагия сайсианиё тоза
ин Nexio хали 10,000 мисол 12,000 нест бадрон сайттанишон зурай хай чхели ки хтон дар навол дидесем мисол хай бо мефамин мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостона бадонад 18,000 сомонӣ бо арзонтар ҳам мешавад. ин рақамошон аст. Дигар маълумоти пурраша занг зада худатон пурсен. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тайга аст Opel Astra F аст ки дар кузофи седан инам хеле сифатҳои сафед соли бароишуш 1997 аст бадрон бензин газ кор мекард мотор просто 1.6 литр коробка механика састани мошин мега нахадо бадрон чихеле ки соҳибшон гуфтага аст маълумотош бениҳоят кама бадрон ва 4 диска дорад бадрон 4 та балонаи 60% мега соҳибош неки нашуд ҳуҷҷат танировка мисол задаги пусидаги хадаву ягон маълумотош нест. мошин мега ҳолати хуб да мега маълумотои пурра тариқи телефон хай нархш да мега арзанда иҷа мумкин суратҳои пешинаш боша неки ҳозираша ман намедонам ки мошин чӣ хел боша фақат ҳолати хуб да мега соҳибшон нархи мошина мега 28,000 сомонӣ гуфтаесем бо арзонам меша ин мошин мега дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад 28,000 сомонӣ бадрон рақамошон мегафон аст. дигар маълумоти пурраша занг зада пурсем. шумо дам агарам хали мошини маладёжни мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои реклама боша фурӯш да роикне рекламаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаста Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароишуш 1995 бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторош мега 1.8 литр коробкаш механика састани мошин мега беҳтарин бадрон мошин мегад кондитсионер дорад кор мегад люки шишагӣ ҳам дорад мега абагирев сидени ва 4 та электропакет 4 диска 4 балонаи 80% радной краска магнитофон салон тоза ҳамаш 100%. главни кондитсионер люк ва абагирев сидени мисол электропакет дорад. дастрош мегад мошин фурӯхта мешавад бо нархи 40,000 сомонӣ бадрон бо камтари дигар мегад муомила мекунам. ина дӯстони баъдоне ки хоҳиш кардам ки ина хеле сечкаҳое ки мисол кондитсионер нархҳои арзон монем ина баъри шумо бадрон 40,000 сомонӣ бо савдо дорад хай қаччон худтон гап зада муомила кунед. ин мошин дар шаҳри душанбеи пойтахт қарор дорад рақамошон ина билайна кор мекунад. дигар маълумотҳои пурраша гирен. шумо ҳам дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед лайкотон монед дариқ надоред аётон набурорен ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред ҳамин силкаша аз шумо хоҳиш падисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки светои сафед соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор мега экономни простой мега соҳибшон 1.3 литр коробкаш автомата састани мошин мега беҳтарин мошин мега 100% задаги пӯшидагӣ мегад умуман надорад мегад мошин 4 калпак 4 та балонаи пачка коробка автомат электропакет кондитсионер ҳамаш 100% хай кадом маълумоте ки агар хато бошад ки нафаҳмида бошен аз соҳибашон пурсида гиред радной краска яке нагуфта ки мошин дубайска европа куҷо инаш айниқ када мегиред 2004 солае ва фурӯхта мешавад бо нархи 53,000 сомонӣ бадрон бо камтари дигар арзон мешавад неки алиш мегад умуман алиш нав мешавад мегад тоқа суми холи дар кура мегад соҳибшон тоқа сум мегад алиш мегад нагӯя мегад ва и хеле вариантора мегад пешниҳод накунед. мошин дар душанбе қарор дорад 53,000 сомонӣ бадрон муомила дорад марамат дигар маълумоти пурраша занг зада гирен. шумо дар дӯстони агар ҳам хали мошинои майдаи мошинои боркашаи хонаи заминаи квартираи чизе ки барои фурӯхтан агар ҳам хел дошта бошен сурат маълумот адрес рақамотон ҳамаша нависта роӣ кунем дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯши мо яъне ки 11 то видеои оянда худо нигаҳбонтон.